варикотсел метавонад сабаби тестамонкунӣ дар мардон шавад. Варикотсел сабаби бенаслӣ мешавад ё ин ки не? Худризоии зиёд метавонад сабаби варикотселе шавад. Барои табобати варикотселе кадом доруҳоро истеъмол кунем? ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азиф ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Имрӯз тасмим гирифтем ки пурра дар мавзӯи варикотселе суҳбат кунем, чунки дар 15-20% мардони Тоҷикистон дида мешавад ва бисёр вақт сабаби бенаслӣ мешавад. Хуб, пеш аз шурӯи мавзӯъ мехоҳам ду нуқтаи муҳимро ба ҳамаи шумо расонам. Якум ин ки чӣ ки медонед, дар ҳар навор мо тасмим гирифтем ки як корти клиникаи Евромедро ба шумо бинандагони азиз тақсим кунем ва бо ин корт кадоме ки соҳиби ин корт мешавад, метавонед ба клиникаи Евромед, онҷое ки мо фаъолият мекунем, биёед. Тамоми ташхисҳое ки мегузоред барои шумо ройгон мешавад ва инчунин консултатсияи ман ё кадом духтуре ки барои шумо писанд аст дар клиникаи Евромед кор мекарда бошад, консултатсияи онам бепул ройгон мешавад. Барои ба даст овардани ин кор, дӯстони азиз, якчанд коре аст ки шумо бояд ҳатман анҷом диҳед. Якум, ҳатман бояд дар канали ман шумо подписатсия кунед, яъне обуна шавед. Дуюм, ин наворро лайк гузоред дӯстони азиз, ба хотире ки навори бениҳоят муҳим аст ва ман боварии комил дорам ки фоидаи шумо низ ба дигарон мерасад, чунки мо ягон навори ба қавле бемаъне бефоида намекунем. Шумо медонед ин чизро. Ва ҳатман бояд дар комментария дӯстони азиз ягон чиз бояд шумо нависед. Ва мо ҳар рӯзи душанбе як қуръакашӣ мекунем, дар телеграм канали худ мегузорам. Ман телеграмро дар поин меёбед. Дар он телеграм ҳам мегузорам ки кӣ ин ҳафта соҳиби ҳамин корт шуд. Хуб дӯстони азиз, ман дар навори пешина карда будам, фаҳмонда будам, чандин нафарро ба бисёриҳо писанд омад ҳамин идеяи мо, барои ҳамин мо тасмим гирифтем ки ин чизро давом диҳем. Дуюм, дӯстони азиз, оное ки мехоҳанд ба назди ман биёянд ба клиникаи Евромед ё ба дигар духтурони клиникаи Евромед, духтури занона ҳам дорем дӯстони азиз, ҳатман ба рақами ватсапе ки дар рӯи экран мебинед аввал нависед, номнавис кунед ва марҳамат биёед, ман шуморо мебинам, муоина мекунам, ташхис мегузаронам ва ҳатман табобат мекунем. Хуб, мегузарем ба мавзӯи бениҳоят муҳим, мавзӯи имрӯза дар бораи варикотселе. дӯстони аз, пеш аз оне ки шумо фаҳмед ки варикотселе чӣ беморӣ аст, шумо бояд аввал донед ки моя чӣ вазифаро иҷро мекунад. Моя ин узви ҷуфт аст дӯстони азиз ва ғадуд аст ва бояд гуфт ки ду вазифаи асосиро иҷро мекунад. Албатта вазифааш зиёд аст, вале ду вазифаи асосиро ман мехоҳам барои шумо фаҳмонам. ин барои шумо осонтар мешавад фаҳмидан. Якум, ҳосилшавии сперматозоидҳои мард, яъне нутфаи мард дӯстони азиз дар ҳамин моя ҳосил мешаванд ва оҳиста оҳиста ҳаракат карда бо рӯи нутфабарор мебароянд ва сабаби пайдошавӣ, яъне насли шумо мешавад, яъне фарзанддоршавии шумо мешавад. ва дуюм вазифаи муҳимаш дӯстони азиз, ин ҳосилкунии тестостерони мард аст. чӣ хеле ки медонед, гормони муҳимтарини мард ин тестостерон аст ва бе он мард нест. Агар масалан мояи замони пеш, масалан агар касе филми масалан Султон Сулаймон инро дидагӣ бошад, дар он ҷо як шахсе аст бо номи Сумбулоғо буд, ба фикрам ба ёдам нест номаш, ба фикрам ин хел буд ва он кас ҳамчун як характери занона дошт. ба кадом хотир? Ба хотире ки оно он замон барои дар дарбор хизмат кардани мард ҳамин гуна писарбачаҳоро мегирифтанд ва мояашонро мебуриданд ва онро евнух мегӯянд ба забони русӣ. ва оно ба хотире ки агар ҳамон мояашонро буред, оно албатта ки тестостеронашон ҳосил намешавад, кам ҳосил мешавад аз ғадуди болои гурда. барои ҳамин оно мисли зан мешаванд. оно на хоҳиш ба алоқаи ҷинсӣ доранд, на имконияти алоқаи ҷинсӣ карданро доранд. хоб, замони пеш надоштанд, ҳоло метавонанд дошта бошанд агар фалопротез задагӣ бошанд. хоб, ду вазифаи асосии онро ман барои шумо фаҳмонам дӯстони азиз ва шумо акнун бояд донед ки варикотселе чӣ беморӣ аст. хоб, варикотселе дӯстони азиз, ман боварии комил дорам ки ҳамаи шумо варикози пойро дидагӣ ҳастед. вақте ки мебинед падаратон, модаратон ё худатон масалан венаҳои пои шумо ҳамин гуна васеъ мешаванд, вараъ мекунанд вена. ҳамин чиз дӯстони азиз дар венаҳои моя албатта ҳамин чиз ҳам мешавад. ҳамин мисли ҳамине ки дар варикози пой шудагӣ аст, ҳамин чиз дар моя мешавад ва вақте васеъ мешавад ҳамира мегӯянд варикотселе. агар дар сурохи мақъат шавад, онро геморрой мегӯянд. ва отан беморе ки ҳам варикотселе дошта бошад, бисёр ино вақти сеюм дараҷа доранд ё ин ки дутарафа мо мебинем варикоз ҳам доранд ва геморрой ҳам доранд, чунки як система аст. хоб, бояд шумо донед ки моя дӯстони азиз барои ҳосил кардани сперматозоидҳо, барои ҳосил кардани тестостерон бояд ғизо гирад, яъне ҳамин
раги сурхе ки мебинед ҳамин ин артерия аст. Артерия муҳимтарини моя ки мояро бо хун таъмин мекунад, бо ғизо таъмин мекунад. ва ин венаҳо васеъ аст. ин чӣ хеле ки мебинед, ин варикоз дорад аллакай, варикатселе дорад ва ин венаҳои солим аст. ин венаҳо бошанд, мубодилаи моддае ки дар ин ҷо мегзарад, моя масалан вақте ғизоро мегирад, аз худаш ягон чиз ҳосил мекунад. Ҳамин чизҳои ҳосил кардаро ҳамин вена мебарорад. ва мисли чи аст? Мисли он аст ки масалан артерия мисли як курьер аст. Масалан барои шумо хӯрок мебиёрад, питса мебиёрад, дар ҳамон хонаи шумо метиҳад ва ҳамон коробкае ки мемонад дӯстон азиз, ва бояд буроред, ҳамон мусоре ки мемонад ҳамона бояд буроред, ки шумо ягон кас мебиёяд ҳамон мусора мебарорад ва ҳамин венаҳо гӯям ҳамон мусорҳоро мебарорад. Тасаввур кунед ки венаҳо фаъол нестанд, кор намекунанд, ба хотире ки васеъ шудагӣ ҳастанд, кушод шудагӣ ҳастанд ва барои ҳамин масалан 10 дона питса биёрад, ҳамин артерия гӯем ҳамагӣ 5 коробкаро мебарорад, ба хотире ки варам кардагӣ ҳаст ва фишор дар ин ҷо паст аст, ҳаракат нест. барои 5 коробкаи дигар мемонад. ҳамин кор такрор шудан гирад, ҳамин ҷо мусор ҷамъ шудан мегирад ва вақте мусор ки ҷамъ шуд, ба моя зарар мерасонад. дӯстони азиз, ҳам сперматозоиду ҳам тестостерон паст мешавад ҳосилшавиаш. мақсад дӯстони азиз ҳамин аст ки шумо барои шумо осонфаҳм бошад. мақсади мо ҳамин аст ва ҳамин гуна шакл дорад. ин ҷое ки шумо мебинед дар расмҳо, дӯстони азиз, ин сеюм дараҷа аст аллакай, чунки бо чашм намоён аст ва баъзеҳо мегӯянд ки мо масалан кори вазнин мекунем, аллакай намоён мешавад. мояи худро дӯстони азиз ҳама вақт назорат кунед. фарзанди худро ҳам мояашро назорат кунед. агар ҳамин чизҳоро дидед, ҳатман ба духтур муроҷиат кунед. дар баъзе ҳолатҳо умуман аломат намедиҳад, баъд ба шумо метавонад зарар расонад. хоб, аз рӯи омор, аз рӯи статистика, дӯстони азиз, худи варикатселе дар 15-20% мардони дунё дида мешавад. 15-20%. яъне агар 100 бемор назди мо биёяд, аллакай 15 та онҳо ё 20 та онҳо варикатселе доранд. вале варикатселе дӯстони азиз на ҳама вақт сабаби бенаслӣ мешавад. чӣ хеле ки дар ин ҷо фаҳмондам, дар ҳолати бенаслии аввалин дараҷа дар 35-44% ҳолат сабаби бенаслӣ мешавад. бенаслӣ ду намуд мешавад. бенаслии аввалин дараҷа, бенаслии дуюмин дараҷа. бенаслии аввалин дараҷа ҳолатеро мегӯянд ки вақте зану шавҳар муддати 1 сол зиёд зиндагӣ мекунанд ва фарзанд намешавад ва ҳатто факти ҳомиладоршавӣ нест, яъне ҳамсараш ҳомиладор ҳам намешавад. ина бенаслии аввалин дараҷа мегӯянд. дар 35-44% ҳолатҳо сабаб дар варикатселе мешавад. вале бенаслии дуюмин дараҷа, дӯстони азиз, ҳолатеро мегӯянд ки вақте зану шавҳар зиндагӣ мекунанд, 1 кӯдак доранд, 2 кӯдак доранд, 3 кӯдак доранд ва дигар кӯдак намешавад. ё ин ки 2-3 бор ҳомиладор шудагӣ аст ва дигар ҳомиладор намешавад, ё выкидиш кардагӣ аст, клет кардагӣ аст, ба қавле мегӯянд дар забони халқ. агар ҳамин факти ҳомиладорӣ аллакай бошад, ин бенаслии дуюмин дараҷа мешавад. дар 70-80% ҳолатҳо сабаби дуюм сеюм кӯдак нашудан ё ин ки ҳомиладор нашудан дуюм бора, сеюм бора, чорум бора дар худи ҳамин варикатселе аст. бисёриҳо вақте назди мо меоянд, вақте дуюм сеюм кӯдак надоранд, мо бисёр вақт мебинем варикатселе доранд. ҷарроҳӣ мекунем ва натиҷа медиҳад. хоб, сабабҳои варикатселе, бисёриҳо вақте мо ҷарроҳӣ карда истодем, бо мо суҳбат мекунанд беморо, мегӯянд акай мар ҳамин варикатселе бо кадом сабаб шудагӣ бошад дар ман. дар ҳақиқат гӯи хел сабаби муайян надорад. мо наметавонем беморро дар ҳамон вақт ҷарроҳӣ гӯем ки сабаби варикатселе шумо ҳамин аст. вале дар бисёр ҳолат, дӯстони азиз, ду сабаб метавонад бошад. якум, заиф ё набудани клапанҳо дар венаҳо. ҳамин мояи, ҳамин венаҳое ки шумо мебинед, дӯстони азиз, васеъ шудагӣ ҳастанд. дар норма ҳамин бояд ки клапанҳояшон масалан хуб бошад. агар хуб бошад, вақте хун ҳаракат мекунад боло, дигар поён намефарояд. вақте ҳамин клапанҳо вуҷуд надоранд ё ин ки заиф ҳастанд, хун ҳаракат мекунаду боз ба қавли абрадна бармегардад. вақте абрадна бармегардад, хун дар поён ҷамъ шудан мегирад ва раг зур меояд ва раг ба қавле васеъ мешавад. ва ин чиз, дӯстони азиз, метавонад модарзодӣ дар баъзе оилаҳо зиёдтар дида шавад. баъзеҳо мо мегӯем ки венаҳошон хуб аст, бақувват аст, ягон мушкил надоранд. баъзеҳо венаҳошон ҳамин гуна заиф ҳастанд ва вақте шумо ягон вазн мебардоред, каме вазн мебардоред, ман масалан агар венаҳои ман хуб бошанд, ман агар 100 килоам бардорам, мумкин варикатселе нашавам. вале агар венаҳом авлодан масалан заиф бошад ё ин ки модарзодӣ заиф бошад, ҳамин гуна клапанҳош заиф бошад, агар ман 50 кило бардорам, аллакай венаҳоро зур меояд ва ба қавле хун қафо бармегардад ва ман ба варикатселе гирифтор мешавам. ва ман
оилаҳое ҳастанд, аз чанд оилаҳое ки 10 нафар 15 нафар амак бачаҳо ҳамин чизор ҷароӣ карда ҳастанд. Дар як оила метавонад зиёд дида шавад. хуб, варикоцеле се дараҷа дорад, дӯстони азиз. Варикоцеле ки дар узӣ меёбанд, дӯстони азиз, оно мо субклиническое варикоцеле мегӯянд. Варикоцеле субклиникӣ, яъне ягон аломат надорад. Фақат дар узӣ мегӯянд ки шумо варикоцеле якум дараҷа доред. вале кадоме ки назди ман омадагӣ аст бо варикоцеле медонад ки мо ғайр аз узӣ бо худамон мебинем беморро, яъне мояашро мекушоем, мебинем, мегӯем ки рост ист, зур зан, шикамро дам кун ва мо мебинем. се дараҷа дорад асосан, дӯстони азиз. Якум, дараҷаи як танҳо вақти санҷиши валсалва маълум мешавад. Яъне вақте шумо рост меистед, мо меқапем ва мегӯем ки шикамро дам карда зур зан. Вақте дам мекунад, зур мезанад, ҳамин венаҳоро мо ба даст аллакай метавонем палмосем, фаҳмем ки венаҳо яъне васеъ шудагӣ ҳастанд. ва дуюм, дӯстони азиз, дараҷаи ду ҳангоми палмосидан маълум мешавад. Шумо зур мезанед, шикамро дам мекунед, намекунед, мо аллакай вақте меқапем мефаҳмем ки шумо варикоцеле доред. Барои ин чиз опыт, яъне таҷрибаи духтур бениҳоят бояд баланд бошад. Солҳои дароз ин чизро мебинӣ, баъд мефаҳмӣ. яъне ки шахсе ки нав тамом кардагӣ аст, мумкин 10 бор 20 бор дидагӣ бошад ин беморӣ, намефаҳмад ин чизро. сеюм, дӯстони азиз, дараҷаи аз ҳама вазнаш дараҷаи сеюм аст, дараҷаи бо чашм намоён аст. Яъне шумо худатон ҳаминҷо мебинед аллакай ки бо чашм намоён аст. Инҷо ҳам як бор нишон медиҳам. Чӣ хеле ки мебинед, бо чашм худатон аллакай метавонед пай баред ки дар шумо варикоцеле дида мешавад. хуб, дӯстони азиз, акнун биёед ман мефаҳмонам ки варикоцеле чӣ зарар мерасонад ба мояи шумо ва ба шумо. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидед, дар расм рагҳои хунгарди моя баромадаш, яъне ҳам веное ки мебарояд, мисли як сет ҳаст, яъне мисли як тур аст. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ҳамин сет чӣ қадаре ки зиёд бошад, ҳамин қадар моя хунук мегардад. Хунук бояд бошад. Дар организми мо, дӯстони азиз, дар организми мо не, дар тамоми ҳайвонот агар аҳамият додагӣ бошед, мояи, масалан дар инҷо расми хук аст, расми буқа аст, мояи одамизод низ, дӯстони азиз, аз мард низ дар берун аст. Дил дар дарун аст, гурда дар дарун аст, ҳама узвҳо қариб дар дарун ҳастанд, дӯстони азиз, вале танҳо моя дар берун аст. барои чӣ? ба хотире ки чӣ хеле ки гуфтам, сперматозоидҳо дар моя ҳосил мешаванд. моя, дӯстони азиз, ҳарораташ аз бадани мо паст аст. масалан, бадани мо агар 36 градус гарм бошад, мояи тамоми ҳайвонот ҳам дар чӣ хеле гуфтам дар берун аст ва аз одамизод, аз мард низ моя 34-33 градус гарм аст. Яъне 2-3 градус фарқ мекунад аз бадани мо. барои чӣ? Ба хотире ки ин беҳтарин ҳарорат барои ҳосилшавии сперматозоидҳои солим аст. агар ҳарорат аз ин дам хунук бошад, сперматозоидҳо метавонанд фавтанд. ҳарорати моя агар ки баланди бад бошад, 36-40 градус бошад, ин сперматозоидҳо мефавтанд, яъне меморанд. барои ҳамин вақте бисёро мепурсанд ки ака сауна барои одамоне ки мардоне ки нияти фарзанддор шудан доранд мумкин аст ё ки мумкин нест? Мумкин нест. Барои чӣ? Барои ки ҳамин хел моя гарм мешавад, сперматозоидҳо меморанд. барои мо тавсия медиҳем ки масалан касе ки ният дорад фарзанддор шавад, то оилааш ҳомиладор нашавад, сауна наравад. хуб, барои чӣ, дӯстони азиз, гарм мешавад? Ман фаҳмидам. ба хотире ки вақте ки хун дар моя ҷамъ мешавад, хун дар ҳаминҷо ҷамъ мешавад, ҳаракат ки нест, хуни гарм мебиёяд артериявӣ, бояд зуд равад, лекин зуд наметавонад рафта, дар инҷо ҷамъ мешавад. хун худаш хеле гуфтам, аз ҷои 36 градуса мебиёяд, поён мефурояд 36 градус. дар инҷо меистад, гарм мешавад, мояро гарм мекунад. На танҳо як мояе ки масалан варикоцеле дорад, ҳамонша гарм мекунад. инчунин мояе ки солим аст, ҳаваям гарм мешавад, барои ки онҳо якдигари шақади наздиканд. яъне бо якдигар пайванд ҳастанд, гӯем ҳарчанд як граница дорад, албатта сарҳад, лекин мерасанд. барои ҳамин онашам гарм мешавад. ва бисёро мепурсанд ки сперматозоид дар он моя ҳаст ку барои чӣ уна аз ҳисоби ваяш масалан сперматозоид ҳосил намешаванд, ҳомиладор намешаванд. ба хотире ки агар сеюм дараҷа бошад, ба ин мояам зарар мерасонад, бениҳоят зарари калон мерасонад. хуб, чӣ гап мешавад баъд? чӣ хеле гуфтам, дӯстони азиз, хун вақте ки манъ мешавад, ҷамъ мешавад, моя гарм мешавад, сперматозоидҳо ба қавли мисли ҳамин дар дех меҷӯшанд аз гармӣ. ва ин сабаб мешавад ки мард бенасл шавад, ба хотире ки сифати пасти сперматозоидҳо ҳосил мешавад, ё ин ки вообще умуман кам ҳосил мешавад, ҳаракат надоранд, бечора мебароянд, аллакай мурдагӣ ҳастанд. ва сперматозоиди шахсоне ки варикоцеле сеюм дараҷа доранд, ман аҳамият дода гастам, бисёр параметраш хуб аст, вале онҷое ки
акинезия дорад, яъне ҳаракати мурда, яъне умуман ҳаракат надоранд, фоизаш беҳад баланд аст. дуюм чӣ зарар дорад дӯстон азиз? Вақте ки хун манъ мешавад дар ҳамон худи моя, гипоксия мешавад, яъне нафасгирӣ ва мисли як буғӣ мешавад бигем ҳамон моя. чӣ хеле ки гуфтам, мисли чӣ аст? Мисли оне ки масалан гуфтам, як аз шумо дар хонае ки зиндагӣ мекунед, питса овардан мегирад, коробкаҳо ҷамъ мешавад, ҳамун коробкаҳо шуморо зер мекунад, мисли ҳамун мешавад. ҳамун ғаждиву чирку дигар чизое ки ҳастанд, ба қавле ба забони оддӣ барои шумо фаҳмонам, ҳамун мояро буғӣ мекунад ва ина гипоксия мегӯянд, яъне нафасгиршавӣ мешавад, оксигени дуруст намерасад. ва дар ин ҳолат ҳам сперматогенез, яъне процессе ки сперматозоидо тавлид мешаванд, паст мешавад. ва чӣ хеле ки гуфтам, моя яке аз вазифаҳош ҳосил кардани тестостерон аст. ва ҳамун моя бечора дигар тестостерони хуб ҳосил кардан наметавонад ва бале дар баъзе ҳолатҳо метавонад сабаби заифшавии мардонагӣ шавад. Ман барои шумо мефаҳмонам чӣ гуна. дар ҷо расми ман мояро гузоштам ва чӣ хеле гидад, ҳамин хел мусорҳо ба қавле зераш мекунанд ва ба қавле нафасгир мешавад. хуб дӯстони азиз, акнун биёед ман барои шумо мефаҳмонам ки шумо чӣ гуна метавонед фаҳмед ки дар шумо варикатсели ҳаст ё ки не, яъне дар бораи аломатҳои ин беморӣ суҳбат мекунем. ва бояд гуфт ки дар 87% ҳолатҳо варикатсели бе ягон аломат мегузарад. Бемор умуман ягон чизро намефаҳмад, дард намекунад. бисёр беморҳо мебиёянд, мегӯянд ки ака ман дард намекунад, барои чӣ ҷаро мекунам? Мебинем масалан фоизош паст аст, варикатсели сеюм дараҷа дорад, моя хурд шудагӣ аст, лекин ягон аломат нест, дард нест. бале дӯстони азиз, дар 87% ҳолатҳо бе ягон дард мегузарад, яъне ҳамин бигем бисёр вақт бе аломат мегузарад. ва дуюм ҳолате ки баъзе ҳолатҳо аломат медиҳад, ин нороҳатӣ ва вазнинӣ дар моя, махсусан дар охири рӯз. вақте аз хоб бедор мешавед, метавонед ин чиза яъне ҳис накунед, вале дар давоми рӯз метавонад ин чиз зиёд шудан гирад. ба кадом хотир? ба хотире ки шумо дар ҳолати яъне горизонталӣ бошед, яъне дароз кашидагӣ бошед, моя ин хел аст ва ҳамун хун аз ҳисоби гравитатсия, яъне қувваи ҷозибаи замин боло рафтан мегирад худаш, яъне ки шумо ин хел хоб мекунед, аз боло ба қавле поён мефурояд, хун тез холӣ мешавад аз моя. вале агар ки масалан шумо вақте рост меистед муддати тӯлонӣ, моя овезон, дигар хун ҳаракат карда наметавонад боло ва давоми рӯз ҳамун беморро мегӯянд ки дардам зиёд шудан мегирад, нороҳатӣ ва вазнинӣ дар моя зиёд шудан мегирад то шабона. ва вақт баъзе беморро мегӯянд ки дард зиёд шудан мегирад, ман мерам дароз мекашам, дард гум мешавад. на ҳама вақт, вале ҳамин гуна аст. дарди мояро фаҳмондам дӯстони азиз, дардаш мисли дарди кунд аст, ноиши боли мегӯянд, ҳамин гуна аст. ва дигар аломат дӯстони азиз, хурдшавии моя аз ҳама аломате ки каварни аст, яъне қинфаҳм аст ва бемор метавонад умуман нафаҳмад, махсусан писарбачае ки аз 13 сола 12 сола боло ҳастанд то 18 сола, ҳамин момента падару модарам аз даст медиҳанд, ҳамин хурдшавии моя аст. умуман ягон чи ғам наметиҳад кӯдака, ҷавоно ҳам ягон аломат надорад, ҳеҷ дард нест, вале моя метавонад хурд шудан гирад ва вақте бемор назди мо меояд, мебинем дар ӯзӣ мояи тарафи росташ масалан 13-14 мл аст, вале мояи чапаш аллакай 50% хурд шудагӣ аст, 8 аст, 7 аст. ва аз ҳама хатарнок ҳамин аст дӯстони азиз ки шумо аз даст медиҳед ва вақте тавбатам кунед, ҷарроҳӣ кунед, дигар моя калон намешавад дар шахсоне ки синну солашон калон аст. ва хурдшавии моя дӯстони азиз вобаста аз дараҷонокӣ нест, метавонад масалан дуюм дараҷа бошад, мояро хурд накунад ё баръакс хурд кунад. сеюм дараҷа метавонад бошад, вале умуман метавонад мояро хурд накарда бошад. яъне корреляция байни дараҷанокӣ ва ҳаҷми моя вуҷуд надорад. метавонад дуюм бошад, умуман моя бениҳоят хурд шудагӣ бошад, сеюм бошад, метавонад хурд нашуда бошад, ё ин ки баръакс хурд шудагӣ бошад. хуб дигар дӯстони азиз, ҳамчун як халта бо кирмҳо намоён аст. ҳамн бемор мегӯяд ки агар дараҷаи се бошад, намоён бошад, мегӯяд ки мисли як халтаи кирм аст, назорат мекунам, веноҳо, рагҳо калон шудагӣ ҳастанд. ин аломате ки шумо метавонед фаҳмед. ва охирон дӯстони азиз, патоспермия ва пастшавии тестостерон, яъне патоспермия ин патологическая спермограмма. Спермограммаи шумо хуб нест ва ин сабаб мешавад ки шумо аз бенаслӣ азият мекашед ва соҳиби фарзанд намешавед. ва пастшавии тестостерон дӯстони азиз, инам чӣ хеле гуфтам, ҳамун зарар расондан гирифт ба моя бечора дигар тестостерони худро ҳосил карда наметавонад. тестостерони шумо доимо паст мешавад, шумо дигар алоқаи ҷинсии хуб карда наметавонед, шумо аз
еректильная дисфункция, заифи мардонагӣ, яъне азият мекашед. хуб акнун биёед дӯстони азиз дар бораи диагностика, яъне муайян кардани ҳамин беморӣ суҳбат мекунем. Асlan роҳи хуб дӯстони азиз албатта ки назди духтур омадан аст, назди уролог, андролог. Мебиёед ба клиникаи Евромед, ҳамаи шароитҳо дар клиникаи Евромед аст. мо ҳатман бо даст яъне беморро мекушем ва мояро мебинем. Ҳатман бояд бинем. Ин чиз ягон духтуре ки масалан шуморо дар узи дид варикоцеле тамом рафта ҷарроҳӣ кунед, накунед дӯстони азиз. Ҳатман бояд духтур кушояд, бубинад, бо даст ва гӯяд ки дар ҳолати рост истодан зур занед, шикамро дам кунед, приём вал салва мегӯянд ва бо даст муайян мекунад ки шумо дарақат доред ё ки надоред. ва ина палмосидан мегӯянд дӯстони азиз. ва дуюм чизи бениҳоят муҳим дар асри бисёре мепурсанд ки барои чӣ замони пеш ҳамин беморӣ набуд, акнун зиёд шудагиаст. ба хотире ки ҳамин аппарат биромадагиаст. Доплерографияи венаҳои моя узи ба қавле ҳамун рагҳои хунгарде ки дар моя ҳастанд, аммо шумо метавонед ҳаҷмшона яъне васеъгишона бо ҳамин аппарат муайян кунед. Чӣ қадар васеъ бошад, мо аз ҳамун лиҳоз ҳам метавонем дараҷанокиро муайян кунем. ва ҳатман бояд ин беморон дӯстони азиз спермограмма супоранд. ҳатман аст ин чиз дӯстони азиз. вақте ҳатто кӯдак доранд надоранд, мо барои ҷарроҳӣ кардан мегӯем ки шумо бародар бояд спермограмма супоред. ба кадом хотир? ба хотири ҳаст ҳолатҳое ки бемор масалан азоспермия дорад, фоизош 0 аст, лекин супоридагӣ нест масалан. ва духтур мебинад ки варикоцеле дорад бемор, меравад ҷарроҳӣ мекунад ва баъдан баъди чанд сол оиладор мешавад, мебинад ки кӯдак нашуда истодааст, спермограмма месупорад, мегӯяд ки 0 аст. Мебинад ки 0 аст, ҳеҷ нест. баъд мегӯяд ки оҳ, мара духтур ҷарроҳӣ кардаги буд, фалон духтур, ман мерам акун айби аномон шудагӣ аст, ҳамун мара ҷарроҳӣ кардаги буд. вақте мебинанд мисол духтур пеш аз ҷарроҳӣ ҳамин чиз дидагӣ нест, баъд духтурро меқабанд ки ту маро ҷарроҳӣ кардӣ ва ман 0 шуд. ҳарчанд духтур як мояро масалан ҷарроҳӣ кардаги аст, мояи дигар соз аст ку бояд ҳосил шавад агар ки масалан бемор набошад. ва ҳамин миф дар байни мардуми мо паҳн шудагӣ аст ва вақте бисёр шахсоне ки оиладор мешаванд, кӯдакдор мешаванд, фоизашон 0 аст, баъдан мегӯяд ки маро фалонӣ ҷарроҳӣ кард, баъди ҳамун фоизи ман 0 шуд. баъди ҳамун варикоцеле кардаги ҳамун 0 шуд. ба ҳамин миф дар байни мардуми мо паҳн мешавад, ба мегӯяд ки ака ман варикоцелеро ҷарроҳӣ намекунам, ба хотире ки фалониро ҷарроҳӣ кардаги будам, фоизаш 0 буд. ҳолон ки он бечора ҳамун аввал 0 буд ҳамун фоизаш. ҷарроҳӣ просто бигӯем ба қавли бо хатогии духтур бе анализи спермограмма ҷарроҳӣ кардаги аст, ҷони худашро гӯем дар ҳамин хатар мегузорад ҳамун духтур ба қавле. баъд меояд бо духтур ҷамъ мекунад. ҳатто духтурҳо задагӣ ҳастанд, кашокашҳои калон ҳам ман дидагӣ ҳастанд. барои ҳамин духтуроне ки моро тамошо мекунанд, ҳатман спермограммаро дӯстони азиз бояд шумо супоранд. духтури бемори шумо супорад, ҳарчанд 2 фарзанд ҳам дошта бошад, супорад. фақат кӯдаконе ки 13-14 сола аст, аз ҷиҳати этикӣ гӯем дуруст нест, нагӯед ки рафта худризоӣ кун ва спермограмма супор, вале ба ҳар ҳол бояд шумо қайд кунед ки масалан 13 сола аст ва волидайнро фаҳмонед ки ба ин чиз умуман метавонад рабт надошта бошад. спермограммаро шумо масалан ҷарроҳии варикоцелешро мегузаронем, лекин спермограммаи он баъди 5 сол чӣ гап мешавад, мо намедонем. ва гормонҳоро ҳам дӯстони азиз муҳим аст шумо супоред. ҳормонҳо, гормони LG, FSG, тестостерон, ин чизо бениҳоят муҳим ҳастанд дӯстони азиз. агар шумо супоред, мо баъзе ҳолатҳо пай мебарем ки шояд мояи шумо хуб кор накарда истодааст, барои ҳамин тағйирот дар LG, FSG шумо ва тестостерони шумо ҳаст. хуб боз дигар таҳқиқотҳо аст, лекин ҳамин 4 то барои мо бисёр вақт кифоя аст. акнун биёед дӯстони азиз дар бораи тавбат суҳбат мекунем. бисёриҳо, ман боварӣ комил дорам ки то ҳамин ҷо мо барои чӣ тамошо дорам, мо мехоҳам фаҳмам ки мо фаҳмонем чӣ гуна мазҳҳо, кремҳо, гелҳо ҳастанд ки барои тавбати варикоцеле кӯмак мекунад. хуб дӯстони азиз, дар ёд гиред. ягон намуди дору, ягон намуди маз, доруҳо мисли флебодияву қаврбало, аскаротин ҳам менависанд, ман медонам бисёр доруҳо менависанд, аз нигоҳи тибби исботӣ кӯмак намекунад, умуман ёрдам намекунад. шумо ҳамин пулро гӯем дар ҳаво фош медиҳед, мепартоед. на маз, на инъексия, уколҳо, ягон баъзе беморо ман ҷарроҳӣ кардасам, мегӯям ки шумо тавбат гирифта будед барои варикоцелетон ягон чӣ, мегӯяд бале ман дору нависам. баъзеҳо мегӯянд ҳатто маро массаж предстательни жилизы кардаги ҳастанд. ман ҳайрон мешавам, ин чӣ рабт дорад ба якдигариш. барои ҳамин касе барои шумо ваъда медиҳад, баъзеҳо ҳастанд ваъда медиҳад ки ман туро ба дору соз мекунам, ба хотире ки онҳо ҷарроҳиро наметавонанд кардан. ҳастанд шахсоне ки масалан уролог ҳастанд, танҳо
андрологически коро мекунанд, яъне бо роҳи доруҳо табобат мекунанд, лой мемонанд, қафо массаж простата мекунанд, ҷарроҳӣ кардан наметавонанд. Мутаассифона бояд мегӯянд ки не, ҷарроҳӣ накун. ва ҳамин гуна бемор ҳам вақти тиллоиро аз даст медиҳад, ба хотире ки чӣ қадар ки варикатсели муддати тӯлонӣ истад, ҳамон қадар барқароршавӣ барои шумо қийтар мешавад, зарараш зиёдтар расидан мегирад. ҳамон ҳуҷайраҳое ки дар моя вазифаи ҳосил кардани сперматозоидро доранд ва вазифаи ҳосил кардани тестостеронро доранд, клетки сертоли мегӯянд, лейдига мегӯянд, ҳамуно миқдор доранд. Масалан чанд ҳазор дона аст ё ки 1 миллион дона аст, ҳамун моя зарар дидан гирифт муддати тӯлонӣ, ҳамуно мурдан мегиранд. вақте мурдан аллакай дигар оно барқарор карда намешавад. дӯстони азиз, барои ҳамин ҳатман ба назди профессионал равед, оне ки масалан бо ҳамин бемориҳо кор мекунанд. лекин нуқтаи муҳим, дӯстони азиз, варикатсели доштан маънои ҷарроҳӣ кардан надоранд. вақте бемор мебиёяд, як рӯз, як ҳафта пеш бемор омадагӣ буд, гуфт ака ман тӯй дорам, баъди 5 рӯз пас ё 6 рӯз пас ман мехоҳам як бор чекап гузарам, просто як бор мана бинед, мояма бинед, простата. Ман гуфтам майлаш гузаред. Мерад мегузарад, дар омада кабинети ман аллакай баъди ташхисоро гузаштан дар омад, гира карда истод. Мегӯям барои чӣ гира дорӣ? Мегӯяд ки ман акнун мара ҳама жда дорад ва ҳама интизор аст, ман бояд тӯй мекардам. Ака ман чӣ хел тӯй мекунам? Варикатселе буромад дар рӯзии ман. Варикатселе, дӯстони азиз, маънои оро надорад ки шумо ҷарроҳӣ мекунед. Ин фикр ғалат ки мо бояд ҷарроҳӣ кунем, шояд фарзанддор нашавад, ҳамин хеле фикрҳо дар сараш омадагӣ аст. варикатселе, боз мегӯям сеюм бор, варикатселе маънои оно надорад ки шумо бояд оно ҷарроҳӣ кунед. танҳо дар бениҳоят кам ҳолатҳо, аз 10 бемор як беморро мо ҷарроҳӣ мекунем. ва касе ки назди ман омадагӣ аст, ман боварӣ комил дорам, шумо чандтаи шумо омадагӣ ҳастед, дар комментари ҳатман нависед, омадед мо дидем варикатселе доред, мо гуфтам ки шумо ҷарроҳӣ лозим нест ҳозир. агар ҳамин хел бошад, ҳатман дар комментаре нависед. дар кадом ҳолатҳо ҳастанд клинические рекомендации Ассотсиатсияи урологии Аврупо Амрико, яъне тавсия медиҳад баъзе ҳолатҳое ки варикатселеро бояд шумо ҷарроҳӣ ҳатман кунед. якум, варикатселе клиникӣ плюс пасшавии спермограмма. агар шумо варикатселе доред, ҳоли оиладор нестед, 25 сола ҳастед, мо намедонем шумо кай оиладор мешед. 25 сола ҳастед, мехоҳед 5 сол пас оиладор шавед, ё ки 22 сола ҳастед. варикатсели клиникӣ доред, яъне варикатселе ки дар узи якум дараҷа баромад, не варикатселе ки мо ба даст худамона меқапем, муайян мекунем ки шумо доред варикатселе. агар ҳамин чиз бошад ва спермограмма месупоред, дидем ки параметрҳои спермограмма паст шудагӣ аст, пата спермия ҳаст, шумо бояд ҷарроҳӣ кунед. ба хотире ки то шумо оиладор мешавед, чӣ қадар ба мояи шумо зарар мерасонад ва чӣ қадар баъд шумо азоб мекашед ба аз бенаслӣ оиладатон ҳомиладор намешавад, инаш ки гуфта наметавонад, лекин бисёр вақт ҳамин чиз мешавад. барои ҳамин сари вақт бояд шумо ҳамин вақт гиред. лекин фақат варикатселе клиникӣ бошад, лекин спермограмма ҳама нағз бошад, ҳама 100% бошад, ягон камбудӣ надошта бошед, ҷарроҳӣ намекунед, барои шумо лозим нест. дуюм ҳолате ки шумо бояд ҷарроҳӣ кунед, варикатселе клиникӣ ҷамъи бенаслӣ, яъне бо даст мо муайян мекунем ки шумо варикатселе доред ва узидам ташхис, яъне тасдиқ мешавад ва инчунин бенаслӣ доред. мо дар баъзе ҳолат, дӯстони азиз, спермограммаро нигоҳ мекунем, масъалаи бенаслида мебинем, параметрҳо хуб аст. масалан бемор мебиёяд 2 сол шуд бо ҳамсараш зиндагӣ мекунад, лекин кӯдак надорад. беморро мо чӣ кор мекунем? Мо мебинем ки варикатселе дорад, мебинем ки спермограммаш ҳаракаташ масалан бояд 32 бошад, 32 ҳаст, 15 миллион бояд боло бошад, 16 миллион аст. бигем ки ҳамун верхняя граница норма аст, спермограммаш бениҳоят ба қотибат нест, норма аст, ягон камбудӣ надорад, лекин фарзанд нашуда истодааст. мо мегӯем ки оилаатонро ҳатман бурда аз ташхис гузаронед. онҳо рафта оилаашонро ҳамун роҳи нутфагузаре ки баъд, яъне ки трубки мегӯянд, ҳамон трубкаи бачадони оилаатонро ҳатман гузаштанашро бояд шумо тасдиқ кунед, яъне муайян шавад ки мегузарад, гузаранда аст. ва тухмдонорро мебинанд ки аз оилаи шумо солим аст, бенамозишону менструатсия чизо ҳамаш хуб аст, амг хуб доранд, оилатон дар ягон камбудӣ наёфтанд, пас шумо бояд ҷарроҳӣ кунед. ба хотире ки дар 20% ҳолатҳо шумо ҷарроҳӣ мекунед, ҳарчанд спермограммаи хуб доред, камбудӣ нест, фақат оилатонам хуб аст, ҷарроҳӣ мекунед, натиҷа мегирад. ба хотири баъзе ҳолатҳо тиб наметавонад ин чизо фаҳмонда. хоб, масалан боз як ҳолати дига ҳам аст, шумо бояд ҷарроҳӣ кунед. варикатселе клиникӣ агар дар шумо бошад, чӣ хеле гуфтам бо даст муайян шуд, ва дарду нороҳатӣ агар шумо исбот шуд ки аз ҳамин сабаби варикатселе аст. ҳолатҳое ҳастанд ки варикатсели қити мебиёянд, бемор дард дорад, мо баъзе вақт табобат мекунем.
нистероиду дигар доруҳо мекунем барои варикатсияи гум кардан не дӯстон азиз, барои дардо дору менависем. Агар дардоро гирифт метавонад бемор равад, ягон мушкили дигар надошта бошад бенаслӣ ёки патоспермия дигар чизо, хурдчаи моя метавонад ҷароҳӣ накунад. Боз пас аз 6 моҳ метавонад биёд, як бор дигар мебинем. Ва ҳолате ки дӯстони азиз дар писарбачаҳо наврасон, оное ки фарзанддор ҳастед дӯстони азиз ва оное ки масалан шумо ака дудар доред, оно фарзанддор бошад, ҳатман наворро равон кунед, оно бояд огаҳ бошад. Шумо писарбача доред 13 сола, яъне ки наврас аст, ҳатман писари худро дӯстони азиз аз назорат гузаронед, мояашро бинед, назди духтури урологии кӯдакона баред, бинанд ки ҳаҷми моя чӣ гуна аст. Ва агар дар кӯдакон, дар ҷавононе писарбачаҳое ки хурд ҳастанд аз 13 сола то 18 сола, яъне наврасон, дар кадом ҳолат бояд варикатсияро ҷароҳӣ кунед. Агар клиники муайян шуд ки шумо фарзанди шумо масалан варикатсия дорад ва ҳатман бояд ҳаҷми моя аз мояи дигарӣ хурд шуда бошад, 2 мл ё 20% фарқ бояд дошта бошад. Ва инчунин агар дарду нороҳатӣ бошад, ҳамчун профилактика гирифтан тавсия наметиҳам дӯстони азиз ва ассотсиатсияи урологони Аврупо ино тавсия наметиҳам. Вале агар дар шумо муайян кардан ки фарзанди шумо варикатсия дорад, 13 сола аст, 14 сола аст, ягон аломат надорад, дард надорад, ҳаҷми моя хуб аст, ягон мушкилӣ надорад, шумо меравед, пас аз 6 моҳ боз фарзанди худро меоред ва дар динамика назорат кардан мегирем. Тағйирот бошад, пас метавонем ҷарроҳӣ кунем. Хуб, дар ҳолати боз бенаслии дуюмин дараҷа, агар ки варикатсияи клиникӣ муайян шуд ва шумо бенаслӣ доред дуюмин дараҷа, фарзанд доред, дуюм, сеюмаш нашуда истодааст, чорумаш нашуда истодааст, следующий яъне фарзанд нашуда истодааст, ё оилаи шумо ҳомиладор шуд, як бор ду бор выкидыш кард, ё ин ки ягон кӯдак авҷ нагирифт, ин бенаслии дуюмин дараҷа аст. Дар ин ҳолат дӯстони азиз шумо бояд варикатсияи худро ҷароҳӣ кунед, ҳарчанд спермограммаи шумо хуб бошад, ба хотире ки ҳолате аст, ҳолате ки спермограммаи шумо мо мебинем фоизо хуб аст, лекин ДНК фрагментатсия баланд аст. ино сабаби дуруст инкишоф наёфтани кӯдаки шумо мешавад, солим набудани кӯдаки шумо мешавад ва ҳатто сабаби выкидиш, яъне ба қавли ба забони оддӣ гӯем клет кардани кӯдак дар шумо мешавад, дар ҳамсари шумо мешавад. Барои ҳамин дар ин ҳолат ҳам бояд шумо варикатсияи худро ҷароҳӣ кунед. Ва саросима нашавед дӯстони азиз, варикатсия мисли аппендитсит нест ки агар масалан ҷароҳӣ накунӣ, яъне фавран метавонад ба беморӣ намедонам перитонит биёраду фавт додам, ҳеч кана намеморад аз варикатсия. барои шумо дар як ҷо варикатсия гуфтанд биёед дар дигар ҷой боз муоина гузаред, метавонед ба клиника Евромед биёед, мо муайян мекунем ки шумо доред надоред, барои шумо лозим аст ҷароҳӣ ё ин ки лозим нест. агар ки шумо тасаввур кунед ки ҳама варикатсия доштагиро шумо ҷароҳӣ кунед, тахминан агар ки дар Тоҷикистон 5 миллион мард бошад, 15% онҳо доранд. 15%аш дӯстони азиз қариб 1 миллион одам мешавад. 1 миллион одам мо ҷароҳӣ намекунем дӯстони азиз. ҳолате аст ки аз 10 одам танҳо 1 одам ҷароҳӣ мешавад. дӯстони азиз, акнун биёед дар бораи табобати варикатсия суҳбат мекунем. Табобати консервативӣ чӣ хеле гуфтам вуҷуд надорад. Бо дору табобат намешавад. ягона роҳ дӯстони азиз ин роҳи ҷарроҳӣ ҳаст. аллакай венаҳо вақте васеъ шудагӣ ҳастанд, мисли як резинае ки дар мошини шумо аст, масалан резинаи баллони шумо ва вақте шишка мешавад, аллакай вайрон мешавад, оно дигар шумо наметавонед абрад нагӯем дозеду маҳкам кунед, намешавад. яма мисли ҳамин аст. аллакай эластичности худро, яъне ёзандагии худро гум кардагиаст, функсияи худро иҷро намекунад. дар ин ҳолатҳо мо бояд ҳатман онҳоро ҷарроҳӣ кунем ва гирем. ҷарроҳӣ тамоми намудаш бениҳоят зиёд намуди ҷарроҳӣ аст. фақат мақсадаш якчи аст, ҳамун венаҳое ки аллакай дигар фаъол нестанд, кор намекунанд, онҳоро шумо бояд лигировать мекунед, мебуред, қайчӣ мекунед, аз кор мемонед, яъне онҳо бояд дигар яъне хунро қабул накунанд. ҷарроҳиҳо чӣ хеле гуфтам бениҳоят зиёд ҳастанд. Палому, Голдштейн аст, Иванисеич аст, Мармара ҳаст, зиёд аст, бениҳоят зиёд аст, вале аз ҳама беҳтаринаш дӯстон азиз дар тамоми ҷаҳон залатои стандарт барои ҷарроҳӣ кардани варикатсияи дӯстони азиз ин микрохирургическая субингуинальная варикатселектомия аст. яъне усулҳош ҳаминам бисёр аст дӯстони азиз. яке аз усулҳое ки маъруф аст ин усули Мармара аст. ва чӣ хеле ки медонед дӯстони азиз, ман бениҳоят зиёд сафар мекунам барои таҷрибаомӯзӣ ба давлатҳои хориҷа. дар амрико ҳам будем, аврупо ҳам будем, фардо ба Кореяи ҷанубӣ сафар дорем. дар тамоми ҳамон давлатҳо дӯстони азиз бисёртар бо ҳамин роҳ борои микрохирургическая варикатселектомия, субингуинальная варикатселектомия мегӯянд, яъне ки
паховый доступ меган. Разрез, яъне буриш, дӯстони азиз, агар ҳамин узви мардона бошад, ин мояҳо бошад, ин қаткашак аст, аз ҳамин ҷо мешавад. Каме болотар аз узви мардона ва берунтар ҳамин гуна буриш мешавад. Буриш одатан дӯстони азиз зиёди бад нест. Буриш ҳамагӣ аз 1.5 сантиметр вобаста аз фарбеҳии шумо то 2.5-3 сантиметр мешавад. ва барои чӣ бо усули микрохирургӣ мегӯям дӯстони азиз, яке аз сабаб аз буриш ҳам нест дӯстони азиз. Сабаб дар он аст ки таҷҳизотҳо истифода мешаванд ки дар ҳангоми ҷарроҳӣ кардан ҳамун чизо бояд ҳатман истифода бурда шавад. Чӣ қадр ки медонед ин расмиан аст. Ман ҳамин гуна айнакҳо бинокулярни очки истифода мекунам ҳангоми ҷарроҳӣ кардан. ба кадом хотир дӯстони азиз? ба хотире ки ҳангоме ки шумо мекушоед, ҳамун боло инам моя аст, ин узви мардона аст, моя, ва аз ҳамин ҷое ки мо буриш мекунем, вақте венаҳоро мебурем, инҷа семинои канатик аст, яъне роҳи нутфабарор меган, ё танобаки нутфабарор меган. ҳамин танобакро вақте мо берун мебарорем, дар ин ҷо чанд элементҳое ҳастанд ки шумо вақте ҷарроҳ ҳамин корро мекунад, ҷарроҳиро мегзаронад, бояд эҳтиёт бошад. ба хотире ки мо фақат мақсади мо ҳангоми ҷарроҳӣ кардан ҳамин венаҳоро гирифтан аст, лекин ғайри венаҳо инҷода мераванд дӯстони азиз роҳи нутфабарори худашон, роҳе ки ҳатман агар ина бури масалан дигар як моя дигар сперма яъне ки намебарорад, сперматозоидро намебароянд аз як моя. Албатта ина агар кур набошӣ намебурӣ, лекин ба ҳар ҳол ҳастанд ҳолатое ки буридагӣ ҳастанд ё лигирут кардагӣ ҳастанд, маҳкам кардагӣ ҳастанд. дар ин ҷо дӯстони аз ғайр аз ин чиз боз артерия мегузарад, артерия ки мояро бо хун таъмин мекунад. Ина бояд шумо назанед. Агар шумо занед, медонед чӣ гап мешавад? Моя хурд мешавад, дигар ғизо намегирад, ба ҷои фоида зарар мерасонад. ин як хизмати хирсона мешавад, яъне ба ҷои фоида расонидан зарар мерасонед ба бемор шумо. Яъне ин ман боварӣ комил дорам ки навораи моро духтурон ҳам мебинам. ва ин артерия назар ба ин венаҳо дӯстони аз хеле хурд аст. баъзе ҳолатҳо бениҳоят борик мешавад ва ёфтани ин чиз қин мешавад. ва инчунин торҳои асаб меравад. ин зардое ки мебинед, ман ҷудо кардам, ин торҳои асаб ҳастанд. ва инчунин дӯстони азиз торҳои лимфатикӣ аст. ман инҷа сиёҳ кардам торҳои лимфатикӣ, оно сиёҳ нестанд, оно прозрачни, яъне бе ранг ҳастанд. мисли мебинӣ мегӯӣ ки дохилаш об рафта истодааст. ино ҳам бояд шумо набуред. ва фақат бояд ҳамун венаҳое ки бемор ҳастанд ва ин кабутое ки дидед, мо бояд аз байни ҳамин чизо бояд ҳамина ҷудо карда ҳамоно бояд мо бурем. мо чӣ кор мекунем? мо аз ҳамин вена бошад аз ду тараф лигирут мекунем, яъне риштаи қатиб мебандем ва баъдан мебурем байни ино, то ин ки пайванд нашаванд, пайванд набошад. Байни ино яъне пайвандӣ набошад, хун дигар ҳаракат накунад. бисёреҳо мепурсанд ки баъде ки шумо буридед, хун ба дигар чӣ хел ҳаракат мекунад? мо ҳамаи венаҳоро намебурем дӯстони азиз. баъзе венаҳо хоҳеда мемонад, онҳоро коллатеральная система мегӯянд. Коллатералӣ дар организми мо баъзе венаҳое ҳастанд ки умуман фаъол нестанд, хобанд. Артерияҳо ҳам ҳастанд ки хобанд, умуман ягон вазифаро иҷро намекунанд, истодагианд. дар ҳолате ки ҳамин хел ҳолатҳо мешавад ки венаҳоро масалан мо мегирем, баъд онҳо корда медароянд, баъд дигар роҳҳо қатӣ яъне ҳаракат мекунанд, рагҳои яъне ки хуни бадани шумо, хуне ки ба моя мебояд тариқи ин артерия. ман инҷа фаҳмондам ин чизҳо ҳастанд. ва барои ҷарроҳӣ шудан дӯстони аз чӣ хеле гуфтам нозук аст. бояд ина назанӣ, масалан артерияро назанӣ, лимфатически сосудҳоро бояд назанӣ. агар артерияро зани дӯстони аз моя дигар ғизо намегирад, агар лимфатически сосудро зани вадянка мешавад, яъне моя варам мекунад, об мегирад, ҳамин қадари моя мешавад дӯстони аз. боз мо вадянка ҷарроҳӣ мекунем, чандин нафара мо ҷарроҳӣ кардагим дӯстони азиз. ва барои ина ёфтан дӯстони аз ду чиз барои шумо лозим мешавад. якум, барои ёфтани ҳамон лимфатические сосуды, торҳои лимфатикие ки шумо бояд онҳоро набуред, ба хотире ки агар буриден моя варам мекунад, калон мешавад, дигар боз ҷарроҳӣ мешавад як бори дигар. барои ин чиз барои шумо дар кор мешавад бинокулярни очки. ва баъзе ҳолатҳо барои чӣ мегӯям набуред? Ба хотире ки венаҳо монанди ҳамин чиз мешаванд, монанди ҳамин лимфатические сосуду мешаванд, рагҳои лимфатикӣ, ва шумо ҳардуша фарқ карда наметавонед. метавонед ҳар доим онҳоро гиред ва баъдан бемор мебояд 10 рӯз 20 рӯз пас моя намеқадар аст. ва дуюм чизе ки бениҳоят чизи муҳим аст ва дар клиникаи Евромед мо аз ин таҷҳизот истифода мебарем. ин таҷҳизот ном дорад микродоплер. ин узи аст, ҳамон узие ки шумо дидед, лекин ҳаҷми хурдаш ва ҳамин гуна ручка дорад, гӯем ба қавли як қисмаке дорад ки бо ҳамин чиз дар вақти ҷарроҳӣ кардан мо ҳамин артерияро яъне болои ҳамин ҷо мегузорем
ва мо муайян мекунем ки ҳамин артерия аз куҷо гузашта истодааст то ин ки ина мо набурем. вақти ина буридӣ чӣ хеле гуфтам вазъият баръакс безе мешавад. агар моя хурд шуда истода бошад баръакс хурд шуда рафтан мегирад. як бемор омад ба назди ман мегӯяд ки ака ман варикатселия ҷарроҳӣ кардам, лекин моям хурд шуда истода буд, баръакс боз хурд шуда рафта истодааст. барои чӣ? ба хотире ки ба ҳангоми ҷарроҳӣ кардан вақте шумо дар ин чизо нест, айнак надоред, бинокулярни очки надоред, микродоплер надоред барои муайян кардани ҳамин чиз, метавонед ҳамон артерияро занед, бечора дигар хун намеравад ба моя баръакс бо хурд шуда рафтан мегирад. мо дар ин ҳолат дигар умуман кӯмак кардан наметавонем. ҳангоми ҷарроҳӣ кардан агар задед оно мешавад барқарор кунед дар вақти ҷарроҳӣ, лекин агар аллакай 5 рӯз гузашт, 10 рӯз гузашт, дигар ҳеҷ кас барқарор кардан наметавонад. ин аз ширкати VTI амрико аст. ман ина аз амрико харидорӣ кардаги ҳастам, микродоплер. бениҳоят асбоби хуб аст дӯстони азиз, бениҳоят. ва оное ки духтур ҳастанд ва моро мебинанд ва ин ҷарроҳиро мегузаронед, бовар кунед ҳамин чиз арзандаи маблағаш ҳаст, арзандаи оне аст ки барои ин чиз бояд шумо пул сарф кунед. ин чиз ба фоидаи на танҳо шумо аст, инчунин ба фоидаи бемор аст. бемор натиҷаҳои хубтар мебинад ва инчунин кори шумо, вақти шумо кӯтоҳ мешавад. шумо 1 соат ҷарроҳӣ намекунед варикатселиро, 35-40 минута ҷарроҳӣ мекунед. ҳаст ҳолатое ки дӯстони азиз баъзе мутаассифона духтурон дар 15 минут ҷарроҳӣ мекунанд варикатселия. ба кадом хотир? ба хотире ки оно чӣ кор мекунанд? ҳамин роҳи нутфабароро ҳаминҷа мекушоянд, роҳи нутфабароро як тараф мекунанд, ҳамин венаҳоро, артерияро ҳама чиро маҳкам мекунанд, мебуранд. ба бемор мебиёяд ҳамин қадар мояқати аллакай вадянка шудагӣ аст, мебиёяд ки моро ҷарроҳӣ кунед. оризаҳо, осложнения, яъне камбудиҳое ки ҳангоми нодуруст ҷарроҳӣ кардани варикатселия вомехӯрад. на танҳо нодуруст, баъзе ҳолатҳо аст ки духтурам ҷарроҳӣ дуруст ҳам кардагӣ боша, метавонад баъзе оризаҳо дида шавад. масалан, яке оризаҳое ки бениҳоят кам дида мешавад дӯстони азиз, ин буридани роҳи нутфабарор аст. ин ман ростӣ дар практикаи худам дар ҳолати грижа дидагӣ ҳастам ки буридагӣ ҳастанд ё ки лигирут кардагӣ ҳастанд, лекин дар ҳолати худи ҷарроҳии варикатселия ман дидагӣ нестам ки як вақт ҷарроҳӣ карда бошад ҳамин роҳи нутфабарорро бурад. ба хотири ин чиз намоён аст, сафед аст, сахт аст, ина духтур мефаҳмад ва барои ина буридан бояд мебахшед кур бошед ё ки умуман духтур набошед. агар ина буридед ҳамон моя дӯстони азиз кор намекунад, яъне ҳосили сперматозоид ҳосил аст, лекин намебарояд. ва дигар ҳолат дӯстони азиз хурдшавӣ ва дард ҳангоме ки шумо ҳамин артерияро мебуред. вақте шумо ҳамин артерияро бо ягон хатоӣ мебуред, намеёбед, қайчӣ мекунед, мегиред ин чиза, моя хурд шуда рафтан мегирад ва инчунин дардманд мешавад. ва гидроцелия, яъне калоншавии ҳаҷми моя, обгирии моя мегӯянд, варами моя, обакони моя дар кам ҳолатҳо мешавад бо сабаби буридани ҳамон рагҳои лимфатикӣ. агар шумо ҳамин гуна айнаки бинокулярӣ ё ки микроскоп надошта бошед, метавонад ҳамон рагҳои лимфатикиро шумо буред ва моя варам кунад, об гирад. дар он ҳолати обгирӣ фақат ҷарроҳии дигар кӯмак мекунад, яъне бемор 2 бор ҷарроҳӣ мешавад, як бор дигар ҳам ҷарроҳӣ мешавад. ва бо ҳамин сабаб дӯстони азиз ин бемориро, яъне ҷарроҳияшро, ҷарроҳии мармараро ҷарроҳии микрохирургӣ мегӯянд, ба хотире ки аз ҳамин таҷҳизотҳо бояд истифода баред. аз микроскоп, бинокулярни очки, микродоплер, аз ин чизҳо истифода баред. баъд варикатселия ҷарроҳӣ кардани шумо ҷарроҳии мармара мешавад ё субингуиналия микрохирургическая варикацелектомия мешавад. ва агар шумо масалан танҳо буридед беайнак, буридан шумо ҷарроҳӣ кардан, айнак надорад, микродоплер надорад, он ҷарроҳии микрохирургӣ нест дӯстони азиз. мо аз размери буриши мо намегӯем микрохирургӣ, мо аз истифода бурдани ҳамин чизо мегӯем микрохирургӣ. хоб, беморе ки ман шумо нишон метиҳам, 10 рӯз пеш ҷарроҳӣ карда будем. ҳамаги 3 кӯк аст, варикатселия аз тарафи чап буд. дар рӯзи 8 ва 9-10 кӯкҳоро бояд мо гирем. ҳамаги қариб 2 сантиметр. хоб, бисёриҳо суол мекунанд ки чӣ қадар мешавад буриш? ҳамин гуна қадар мешавад, ҳамаги 1,1 калон аст, ҳамаги 1,2 сантиметр аст ҳамин буриш. дар 8, 9, 10 рӯз, баъзе вақт дар 7 рӯз мо кӯкҳоро мегирем. кӯкҳо бисёриҳо мефаҳманд ки дард мекунад, дард намекунад. умуман бемор дардро намефаҳмад. баъзе ҳолатҳо мо намегирем, бо викрил медӯзем. викрил дӯстони аз ҳамин хел аст ки худаш рассасот мешавад, яъне об шуда меравад баъди 15-20 рӯз пас. хоб дӯстони азиз, дар бораи варикатселия боз саволҳо ҳастанд. ман ҳозир ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб медиҳам хонда, вале ба ҳар ҳол дӯстони азиз ман фикр мекунам ки маълумотҳое ки ман барои шумо додам маълумотҳое буданд ки асоси илмӣ доранд, исбот шудагӣ ҳастанд ва дар практикаи худ духтуроне ки моро мебинанд ҳатман ин чизҳоро истифода кунед.
خب دوستان از اکنون بیاید با قسمی سوال و جواب میگذاریم. من با همه سوالهایی که شما درباره واریکوسل با من روان کرده هستید، با همه همین سوالها دوستان عزیز من جواب میگردونم. خب میگذاریم از سوال یکم شروع میکنیم. کی زیادتر با واریکوسل گرفتار میشود؟ خب دوستان عزیز، شخصانی که واریکوز پایه‌ای دارن و گیمروی دارن اونا بسیارتر با واریکوز گرفتار میشوند، واریکوسل انیخترش گرفتار میشن. و اونایی که با سپورت ورزشی وزنین مشغول هستند، وزن برداری، با گوشتینگیری و فوتبالیستان زیادتر نظر به دیگر شخصان گرفتار میشن با واریکوسل. به خاطر چی؟ به خاطر که اونا وقتی یکی از سبباش خیلی گفتم وزن برداری است. با کدام خاطر این چیز میشه؟ وقتی که وزن میبرداره شما یک چیز زور زده میبرداره، در موشک‌های شکم سخت میشد، پرس سخت میشد و در داخل شکم یعنی همون رگ‌های خونگردی که از مویه بالا میبرن همونا زیر کرده میشوند و فشار در پایان بلند شدن میگیرد، رگ‌های خونگردی مویه وسیع میشن و در وقتی وزن برداری شما زیادتر به این چیز گرفتار میشد، به خاطر که در وقتی وزن برداری زور میزد همینجا سخت میشد. و هستن حالتایی که دوستان عزیز آدمون البته ورزش هم میکنن، ورزش ندارن، یگان مشق هم نمیکنن، واریکوسل دارند. بعضی آدما مشق هم میکنن واریکوسل ندارن. این اتنسیتیل است، یعنی نه همه وقت میتونه سبب شود. خب سوال دیگری می‌نویسد که واریکوسل باز تکراری میشود؟ دوستان عزیز من تا 5-6 مرتبه دیده هستم که بیمار واریکوسل شده است. بیچاره جراحی شدگی بود، یک بیمار در روسیه جراحی شدگی بود است، باز رفته، من نوارش در اینستاگرام خود گذاشتم، باز در ازبکستان جراحی شدگی بود، 3 بار بیچاره اومد در ما جراحی شد. یعنی تکراری جراحی شد، یعنی گرفتار شدن با واریکوسل این یکی از اوریزه‌هاش است. فراموش کردم گویم، یکی از اوریزه‌های واریکوسل جراحی کردن این تکراری پیدا شدن واریکوسل است که در هنگام سوبینگوینال میکروخیروژیک واریکوسلکتومی اگر خوب گذشته باشد جراحی شما همه 1% حالات دیده میشد. و در این حالت دوستان عزیز من تا چقدر گفتم تا چند مرتبه تا 5-6 مرتبه دیگه هستم که شدگی است و اون که از ازبکستان اومده بود من 3 بار جراحی کردم بعد خوب شد. همه وقت تکراری دوستان عزیز یکی از سبب‌های جراحی شدن واریکوسل این تکرارن با وجود آمدن واریکوسل است. اگر در شما واریکوسل دیاگنوز موندن یک بار جراحی شدگی باشد و در شما باز یافتن بعد 1 سال، شما باید حتما جراحی شد. لیکن یک بار جراحی شده تا 6 ماه تشویش نکشید. پس از 6 ماه باید شما تکرارن معاینه گذارید. وقتی که بعضی رو جراحی میکنید رگ‌های خونگردش مویه در من این خیلی است، مثلا مثل همین رسم است، این پس از جراحی کردن دوستان عزیز پس از 6 ماه این وینه ها میتونن نابود شوند. بعضی‌ها دیرتر میتونن نابود شوند، بعضی‌ها بر وقت‌تر. بیمارو میبینن میگه که نه یک هفته شده از جراحیش، میگه چرا همین رگ‌ها تازه نمایان است؟ بخاطر اینکه دوستان عزیز اینا دیر با قول قاق میشوند، از کار میمونن. این وینه ها صبر کردن لازم است دوستان عزیز. پس از 6 ماه تنها میتونید تکراری عضو کنید. سوال دیگری، پس از جراحی کردن واریکوسل کی کار کردن ممکن است؟ خب 10 روز اول ما برای شما توصیه میدیم که شما باید دم گیرید. عموما نگردید خونه دم گیرید. پس از جراحی عادتا پس از 2-3 ساعت میتونید خونه رید. اگر به اصول مرمر جراحی شدگی باشید میرید خونه 10 روز دم میگیرید، دراز میکشید، استراحت میکنید یا اون کار نمیکنید. پس از 10 روز تا 1.5 ماه کار کردن برای شما اجازه است. اگر شما تاکسی هستید کار شدگی دارید مرمت کردن گیرید. لیکن اگر کاری وزن برداری باشد اگر وزنی باید شما بردارید زیاد حرکت کنید، برای شما زیادی بعد حرکت کردن توصیه نمیدیم. و وزن برداری باشد از 3 تا 5 کیلو اگر مشکل ندارد. از 5 کیلو زیاد ریسکی تکراری به وجود آمدن واریکوسل رو زیادتر میکنه. خب و پس از 1.5 ماه دوستان عزیز هر کاری که میتونید کنید، چقدر وزن میبردید، مشق میکنید، چیزی میخواهید کردن گیرید. سوال دیگری می‌نویسد که پس از جراحی کردن واریکوسل کی علاقه جنسی کردن ممکن است؟ خب دوستان عزیز ما و اینچنین اساسیاسیون اورولوژی اروپا آمریکا توصیه می‌دهد که پس از جراحی کردن به اصول میکروخیروژی شما پس از 14 روز میتونید علاقه جنسی رو آهسته شروع کنید. بر وقت برای شما توصیه نمیدیم، بخاطر که سبب میشود، سببی دردمندی در مویه میشود، میتوند تکراری واریکوسل به وجود بیاید و این ریسک دوستان عزیز در شما زیاد است اگر شما در مدت 14 روز علاقه جنسی کنید. برای من احتیاط کنید. دکتر این چیزا برای شما حتما میفهمه. سوال دیگر می‌نویسد که پس از جراحی کردن واریکوسل کی تکرارن سپرماگرام رو سپوریم؟ سپرماگرام رو دوستان عزیز اگر برای بینسلی اگر توبه گیرید، پس از اون که شما واریکوسل جراحی کردید بعضی داروها هست باید شما استعمال کنید، آنتی اکسیدانت ها. اگر اولاد شما حامله دار شد میتونید نه سپورید، لیکن اگر حامله دار نشدن در دوام 3 ماه استعمال میکنید.
3 моҳ пас месупоред. Агар ҳомиладор нашуд, бо 3 моҳи дигар тавбат мегиред, бо дар 6 моҳ месупоред. пас аз 6 моҳ боз духтур метавонад ки барои шумо баъд хулосабарорӣ кунад ки чӣ кор кардан накор аст. яъне ҳамин варикатсели буд сабаби бенасли шумо ё ин ки не. саволи дигар, дар наврасон яъне писарбачаҳо варикатсел мешавад? Чӣ хеле ки фаҳмудам дӯстони азиз, дар наврасоне ки аз 11-12 сол боло ҳастанд то 18 сола варикатсели дида мешавад, вале аз дигар шахсон фарқияташ дар ин аст ки инҳо метавонад бе ягон аломат гузарад, мояро хурд кардан гирад ва бемор метавонад умуман ягон чиро нафаҳмад. барои ҳамин агар фарзандоятон бошанд, ҳатман ба назди урологи детский кӯдакона баред ва аз ташхис гузаронед. саволи дигар менависад ки агар фоизи спермограмма 0 бошад, варикатселеро бояд ҷарроҳӣ кунӣ ё ин ки не? се нуқтаи муҳим аст ки барои ҷарроҳӣ кардан шумо бояд баъд хулоса кунед. якум, бояд ҳаҷми моя хурди бад набошад. ҳаҷми моя хурд бошад, ҷарроҳӣ кардан барои пайдо кардани сперматозоидо қариб ки бефоида аст. дуюм ҳолат, дӯстони азиз, дуюм нуқтаи муҳим, бояд ҳатман ЛГ, ФСГ, ингибин дар ҳолати муқаррарӣ бошад. каме тағйиротҳо бошад, ҳеҷ гап надорад ва ин чиз бояд ҳатмӣ супорида шавад пеш аз оне ки шумо ҷорӣ мекунед. сеюм, дӯстони азиз, бояд шумо аз кариотипирование, генетическое исследование бояд гузаред. Кариотипирование мегузаред ва делетсия ҳастааст, уна месупоред ва инчунин АЗФ фактор аст, ҳамуна месупоред. агар уно хуб ромадан ва он ду нуқтаи муҳиме ки ман гуфтам, шумо 15-20% шанс доред ки пас аз ҷарроҳӣ кардани варикатселе дар шумо сперматозоидҳо пайдо шаванд. инчунин ҳангоме ки тестостерони шумо паст аст, шумо ҳам бояд дар ин ҳолатҳо ҷарроҳӣ кунед ва метавонад тестостерони шуморо барқарор кунад. бисёр беморон мегӯянд ака вақти шумо ҷарроҳӣ кардед, пас аз ҷарроҳии варикатсели шумо мардонагии ман хубтару беҳтар шуд, тез ғам медиҳад манро, ҳамин гуна яъне ҳолатҳо мешавад. ба хотире ки тестостерони шумо бениҳоят метавонад баланд шавад. яъне пас аз ҷарроҳӣ кардан исбот шудагӣ аст ки аз 20-30% ҳатто ҳамун меъёри яъне тестостерони шумо баланд шудан мегирад. дигар савол, дӯстони азиз, пас аз ҷарроҳӣ кардани варикатселе чанд килограмм бардоштан мумкин аст? дар рӯзи аввал чӣ хеле гуфтам, ҳеч чиз намебардоред, 1,5 моҳ то 3-5 кило ва аз 1,5 моҳ боло чизе хоҳед бардоштан гиред. агар варикатселе дошта бошӣ ва моя аллакай хурд шуда бошад, ҷарроҳӣ кунӣ, моя калон мешавад? дӯстони азиз, агар шумо яъне писари шумо бошад, наврас бошад, бале ҳаҷман калон шудан мегирад моя, лекин агар шумо аллакай 18-20 боло ҳастед, ҳарчанд варикатселеро ҷарроҳӣ ҳам кунед, мояи шумо дигар калон намешавад. каме тағйирот мешавад, каме ягон миллилитр мегӯям, ягон миллилитр не, ягон заррае метавонад калон шавад, тамом, дигар калон намешавад ва ҳамун ҳаҷме ки ҳаст мемонад. муҳим шумо пешгирӣ мекунед ки мояи шумо дигар хурд шуда рафтан нагирад, ҳамун ҳаҷм меистад. агар саволи дигар мепурсад ки агар моя аллакай майда шуда бошад, чӣ зарар дорад? зарар дорад, дӯстони азиз, ба тестостерони мардро паст мекунад, метавонад дармандӣ диҳад, метавонад инчунин ба бенаслӣ оварда расонад, ҳамун зарарое ки дар варикатселе ҳастанд. саволи дигар, барои чӣ ман варикатселе ҷарроҳӣ кардам, лекин якбора боз мояи ман хурд шуда рафта истодааст? чӣ хеле гуфтам, дӯстони азиз, вақти шумо ҷарроҳӣ мекунед, агар духтур аз таҷҳизотҳои микродоплеру яъне бинокулярные очки истифода накунад, ҳамин артерияи муҳимро ҳамина мебурад, дӯстони азиз, дигар ғизо ба моя ҳаракат намекунад, барои ҳамин моя хурд шуда рафтан мегирад ва ҷарроҳӣ кардани шумо қариб ки бефоида мешавад. саволи дигар менависад ки агар аллакай дар вақти ҷарроҳӣ артерияи мояро бурида бошанд, онро мешавад барқарор кард? агар дар ҳамун вақти ҷарроҳӣ бошад, дӯстони азиз, мо барқарор мекунем, яъне ки оно анастамоз мегузорем, медузем ва барқарорш мекунем. лекин агар чанд рӯз гузаштагӣ бошад, шумо аллакай ҷарроҳӣ кардагӣ бошанд, дигар шанси барқарор кардан вуҷуд надорад, рагҳоро барқарор кардан намешавад. саволи дигар менависад ки чӣ кор кунем ки варикатселе нашавем? дӯстони азиз, профилактикаи варикатселе ин вазни баланди баъд набардоштан аст, зур назадан аст. ҳамин чизҳо метавонад яъне ҳамин хеле кунад ки шумо ба ҳамин беморӣ гирифтор нашед ва инчунин бояд ба варзиши сабук машғул шавед, мушкил нест, ва тарзи солим, яъне ҳаёт бурдан, ин чизам бояд шумо пеша гиред. баъд ин чиз ба пешгирии варикатселе дар шумо сабаб мешавад. худризоии зиёд метавонад сабаби варикатселе шавад? Не, дӯстони азиз, яке аз мифҳое ки дар байни мардуми мо паҳн шудагӣ аст. бисёриҳо мегӯянд, мегӯянд ки ман дар ҷавонӣ бисёри баъд худризоӣ мекардам, ҳамин сабаб бошад ки ман варикатселе шудам. ин миф аст, ин дурӯғ аст, ин дуруст нест, дӯстони азиз. ман албатта барои шумо тавсия намедиҳам ки яъне худризоӣ карда гардед, вале ба ҳар ҳол ин чиз сабаб намешавад. саволи дигар, манро аллакай варикатсели дуюм дараҷа диагноз мондан, метавонам ба варзиш машғул шавам? бале, метавонед дӯстони азиз ба варзиш машғул шудан гиред, вале чӣ хеле гуфтам, бояд шумо ҳатман эҳтиёт кунед, ба хотире ки агар шумо зиёд вазни баланд бардоред, метавонед
сеюм дараҷа шавад ва баъдан метавонад баръакс барои шумо зарараш зиёдтар расад. саволи дигар: пас аз ҷарроҳии варикоцеле моя варами бад кард, чӣ кор кунам? Агар дӯстони азиз пас аз ҷарроҳии варикоцеле одатан каме варами ҳаст, напряжённость нест, варами сахт нест, яъне тарангӣ нест, инро мо пастозност мегӯем. лекин агар варикоцеле ҷарроҳӣ кардед ва мояи шумо бениҳоят калон шуд, калони бад шуд, дармандӣ ҳаст, баъзе ҳолатҳо метавонад бедармандӣ ҳам бошад, ин гидроцеле аст, баъд янка метавонад шавад. Дар ин ҳолатҳо ё баъзе ҳолатҳо сразу гӯем пас аз ҷарроҳӣ метавонад гематома бошад, яъне хун равад унҷо. Дар ин ҳолатҳо рост ба духтури худ муроҷиат мекунед ва шуморо ҷарроҳӣ мекунад. Баъзе ҳолатҳо вадянкаи гӯем ки транзиторне аст, яъне як муддат варам мекунад моя, боз мегузарад, баъди 1 моҳ 2 моҳ пас аз 6 моҳ метавонад гум шавад умуман. барои ҳамин ҳатман бо духтури худ машварат гиред. Саволи дигар: гарантия дорад ки баъди ҷарроҳӣ варикоцеле кӯдакдор мешавӣ? Хуб дӯстони азиз, яке аз саволҳое ки бисёриҳо ҷарроҳӣ намекунанд, ҳамин чиза мегузаронанд, ҳамин аст ки аз духтур мепурсанд ки гарантия дорад ё ки не. Ягон кас барои шумо гарантия дода наметавонад дӯстони азиз ки шумо ҷарроҳӣ мекунед, варикоцелетонро шумо фарзанддор мешавед, ба хотире ки спермограмма метавонад дӯстони азиз бо 5% ҳам оилаи шумо ҳомиладор шавад, бо 2 миллион спермограмма метавонад бо 100 миллион ҳам, яъне спермограммаи аъло бениҳоят хуб қатъан оилатон ҳомиладор нашавад. инҷа ду кас роли муҳима бозӣ мекунад, ҳам шумо ва ҳам оилаатон. агар аз шумо мешуд, шояд ки каме баъзеҳо гарантия медоҳанд ки фоизатон беҳтару хубтар мешавад, лекин ҳамин дам ягон кас гарантия наметиҳад. варикоцелеро ҷарроҳӣ кардан шанси ҳомиладоршавии ҳамсари шуморо танҳо баланд мекунад, лекин барои шумо наметавонад гӯяд ки аниқ шумо кӯдакдор мешавед. ин гап ягон кас ваъда дод барои шумо ки шумо аниқ кӯдакдор мешавед, бовар накунед. Ягона чизе ки шахсан аз ман мепурсанд ки яка гарантия метем, мо ягона чизе ки гарантия метем, ҷарроҳии шуморо мо дар сатҳи аъло олӣ мегузорем. оне ки дар амрико ҳам мекунанд, ҳамун корро мекунем мо, лекин оне ки шумо кӯдакдор мешавед намешавед, мо ягон вақт яъне кафолат наметем, гарантия наметем, ягон кас гарантия наметиҳад. саволи дигар: бисёр одамон мегӯянд ки бояд накунед ҷарроҳӣ, ки якбора фоиз 0 мешавад пас аз ҷарроҳӣ. хуб дӯстони азиз, ин ҳам яке аз мифҳое аст ки сабаб мешавад ки боз мегӯям бисёр одамон ҳамин бемориро ҷарроҳӣ намекунанд, мегузаронанд ва вазъият баръакс нохуб шудан мегирад. ва бисёртар дӯстони азиз, ҳангоми ба хулосаи ҷарроҳӣ омадан бо духтур суҳбат кунед, бо духтур, бо чанд урологҳо, андрологҳо суҳбат кунед, маслиҳат кунед, ба як хулоса баъдан биёед. оне ки падари шумо мегӯяд, модари шумо мегӯяд, тағои шумо, ҳамсои шумо, амаки шумо, ҳама дигар хуш мешавад ки накун, 0 мешавад, оно дӯстони азиз маълумоти тиббӣ надоранд бисёри оно. як кас фаҳмидаги ҳастанд ки бечора худаш итак 0 будаги аст, ҷарроҳӣ кардагиан ҳамун 0 истодаги аст, фикр мекунанд ки пас аз ҷарроҳӣ 0 шудаги аст. ин хел нест дӯстони азиз. ҷарроҳии варикоцеле агар хуб гузарад 0 намекунад. агар ҳамин ҷарроҳитона бо сифати баланд гузаронанд 0 намекунад. баъдан шуморо як моятона бисёр вақт ҷарроҳӣ мекунанд, мояи дигар аст ку. масалан ҳамин хел ҷарроҳӣ кунанд ки моя аз кор монд шавад, лекин мояи дигаре аст ку бояд фаъолияташ бояд бошад, 0 намешавад дӯстони азиз. саволи дигар менависад ки варикоцеле метавонад сабаби тестамонкунӣ дар мард шавад? хуб дӯстони азиз, варикоцеле худаш, вуҷуд доштани варикоцеле наметавонад сабаби тестамонкунӣ дар шумо шавад, ба хотири тестамонкунӣ бисёртар ин дар бисёр ҳолатҳо первични аст, модарзудӣ аст, вторични аз ҳисоби простатиту, системаи асабу дигар чизҳо ин осон тавобаткунанда аст. дар ҳолате ки варикоцеле дӯстони азиз дар шумо ягон дард медиҳад, безобитагӣ метиҳад, пас метавонад мисли дигар дардҳо сабаби тестамонкунӣ шавад. масалан миёни шумо агар дард кунад, ин ҳам метавонад сабаби тестамонкунӣ шавад. шумо фикр мекунед ки ба мардонагӣ чӣ дахл дорад? дахл дорад. вақте як ҷои шумо сахт дард мекунад, организм кӯшиш мекунад ки ҳамун дардро бартараф кунад ва ҳолати шуморо беҳтару хубтар кунад. барои алоқаи ҷинсӣ, барои бадани шумо ин чиз муҳим нест. барои ин кӯшиш мекунад ки шумо тесттар тамом кунед. варикоцеле дар ҳолате ки дард метиҳад, баъд метавонад сабаби тестамонкунӣ шавад. саволи дигар: варикоцеле метавонад сабаби заифии мардона шавад? бале метавонад. чӣ хеле гуфтам, тестостеронро паст мекунад ва сабаби заифӣ, эректильная дисфунксия мешавад, заифии мардона ва инчунин снижение либидо, хоҳиш нисбати алоқаи ҷинсӣ суст мешавад. ва инчунин чӣ хеле гуфтам, агар дард диҳад, ҳама дард, тасаввур кунед ки дандони шумо бениҳоят сахт дард мекунад, ҳамин сабаб мешавад ҳамин дандони шумо дард кунад, дӯстони азиз, шуморо алоқаи ҷинсӣ мефорад? намефорад. ин ҳам ҳамин хел аст. саволи дигар: пас аз ҷарроҳии варикоцеле чанд вақт дард ғам медиҳад? ин саволе аст ки бисёр беморон мепурсанд. пас аз ҷарроҳии варикоцеле агар ҳарчанд хубам гузаштагӣ бошад, то муддати 3-6 моҳ бемор метавонад ҳатто зиёдтар аз каме дардҳо, латхӯрӣ яъне азият кашад. худи моя дард намекунад хеле истодагӣ ҳолат дад, не, фақат вақте ки мерасед, дар ягон пото мерасад, бо даст мерасед,
اون چیز میرسد در این حالت درد میکند، یعنی به قول لط میخورد و این چیز شما باید جدی اهمیت ندید. وقتی جدی اهمیت دادید این چیز با درد مبادله میشد خرونیکی و این در سر شما تاب دادن میگیرد. همین چیز رو درد شما حس کردن میگیرد. برای همین احتیاط باشید. میگذاریم با سوالی دیگر. جراحی رو چه خیلی میگذارونید؟ نارکوز عمومی یا کرخ کننده؟ عادتا دوستان عزیز برای اینه که بیمار یعنی در وقت جراحی کردن حالتش بنیاد خوب باشد، یعنی اون درد رو حس نکند، کامفورت نگذارد، برای بیمار ما دو کار میکنیم. یکم بیمار رو خواب میکنیم. بعضی داروهای خواب کننده است که مدت کوتاه این نارکوز هم نمیدارد، این گویم که به قول سنتوارنی است و شما با شما میگذارن شما رو خواب میبرد. مدت 10 مینوت، 15 مینوت، 20 دقیقه یعنی 30 دقیقه میتونه شما خواب کنید. در همین مدت باز ما کرخ کننده میکنیم. از کرخ کننده هایی که موقعی که ما جراحی میکنیم همونجا در کرخ کننده میکنیم و جراحی شما رو میگذارونیم. عادتا جراحی رو من در 45-50 دقیقه تا 1 ساعت میگذارونم. چقدر بسیار کردگی هستم، شاید از چند هزار آدم زیاد جراحی کردگی هستم دوستان عزیز. برای همین میتونید مراجعت کنید. ما حتما برای شما آزاد چسنا در روی شما گپ میزنیم که برادر عزیز شما جراحی مهم است، برای شما مهم نیست، یعنی با شما آزاد صحبت میکنیم. خب دوستان عزیز، من کوشش کردم که برای شما همراه تیم خود همین نوار رو تیار کنم. ما رو ثبت کرده استودن شخصانی که در ثبت این نوار اشتراک میکنن. من خودم توقع نیستم دوستان عزیز، کارگران ما هستن، کمک میکنم با ما. برای همین دوستان عزیز از شما دستگیری حتمی است. حتما لایک بذارید، کامنتاری نویسید و حتما اگر ابونه نباشید در کانال من ابونه شید. این چیز برای ما مهم است. شما یعنی این نوار رو دستگیری میکنید هر جا خواهید، در اینستاگرام و تلگرام و واتساپ و دیگر جا حتما نوار رو پهن کنید. خب درباره واریکوسل اگر سوال ها باشند دوستان عزیز مرحمت در زیر همین نوار نویسید، در کامنتاری من برای شما جواب میگردونم. خداوند هیچگاه بیمار نشوید. خیر.